бародарое ки хоҳиши гузаштани границаро доранд аз шаҳри Москва ва Московская област, Акаи Муҳриддин ба шумо кӯмак мекунад. Мошиношон мошинои замонавӣ, салонои кушод ва иншааллоҳ шумо соҳ саломат рафта мебиед. Номерое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳатман аз номи канали Чигап салом расонед ба шумо роҳи сафед. салом алейкум дӯстони азиз, хушомадем ба канали Чигап ва бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. дар имрӯза видео ман барои шумо чӣ хел NGN номер гирем дар программаи тамос барои шумо нишон метиҳем. барои ҳамин то охири видео тамошо кунед, дар видео ҳатман лайк монед ва дар канал обуна шавед. чӣ хеле ки шумо медонед дар бораи регистратсия кардан дар программаи тамос ман видео кардагӣ будам. ҳозир барои шумо нишон метиҳем. ин ҳамин видеое ки мебинен арзон занг задан ба Тоҷикистон. ин ҳамин видео дар бораи регистратсия кардан дар программаи тамос ва чӣ хел номер гирифтан. ман нишон додагиам бисёриҳо регистратсия кардан ва NGN номер гирифта натонистанд. ҳозир сабабаша ман барои шумо мефаҳмонам. дар инҷа бошад чӣ хел пур кардани балансаша ман видео кардагӣ ҳастам. касое ки мехоҳанд тамошо кунанд марҳамат дуроен, дар ҳамин канал ҳастай. вақте ки шумо дар ин программа регистратсия мекунем ба номерои Россия, дар шумо NGN номер намебирояд. NGN номера шумо медироен хитон вибрат мекунед номера ва сурати паспорт ва як дона сурати хитона мегирен роҳӣ мекунен ба шумо NGN номер метиҳад. баъди ин шумо метавонед бемалол арзон ба Тоҷикистон занг занед. чӣ хеле ки дар аввал гуфтум, як проблема шудагиа ки бисёриҳо NGN номер гирифтан наметавонанд ва ба ман муроҷиат карданд ки мо регистратсия кардем дар программаи тамос, ба мо NGN номер наметиҳад, нет свободных номера мега. хоб ман ба ҳамин компания занг задам. ӯво гуфтанд ки рӯзои душанбе баъди соатҳои 10 мо ҳар ҳафта 5-6 номер мепартоям, мақсад успед карда гирен ва шумо метавонед ҳар рӯзи душанбе баъди соати 10 дуромада ҳамин программа регистратсия кунем ва баъди соати 10 хабар гирифта истем ки мақсад ҳар ҳафта 5 ё 6 номер мепартоям, тамом успед карда гирифтан дар кор. ҳафтаи гузашта як бародар муроҷиат карда буд. ман гуфтам дуромад баъди соати 10 мақсад успед кард, як номер регистратсия карда гирифт ва шумо ям метавонед ҳар рӯзи душанбе баъди соатҳои 10 хабар гирифта истед, дар ҳамин программа номер мепартоям, успед кунед ва регистратсия карда гирен. бемалол баъди ин метавонед ба Тоҷикистон занг занед. хоб ҳамин буд имрӯза видеои мо бародарои азиз. агар видео маъқул шуда бошад ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед то видеоҳои оянда худро эҳтиёт кунед. хайр, то боздид. Yeah, yeah.